салом дӯстон, дар дарси навбатӣ ҳамроҳ формати текстро ба число, ба рақам иваз мекунем. инро аз куҷо мефаҳмем ки форматаш текст аст ё рақам? дар кунҷи ҳуҷра ишораи сурх аст. ин маъноеро дорад ки ҳуҷраи мо форматаш текст аст, матн аст. Якум роҳаш ин як ба як иваз кардан, преобразовать в число. лекин агар таблицаи шумо калон бошад, вақти зиёдро талаб мекунад, роҳи осонашро ба шумо нишон медиҳам. баробар мегузорем, ҳуҷраро интихоб мекунем, зарби як мекунем, энтерро зер мекунем. формуларо то ба поён вставид мекунем, бо воситаи Ctrl D. тайёр шуд. барои санҷиш баробар мегузорем, формулаи суммаро менависем. аввал қисми текст бударо интихоб мекунем. формула нодуруст нишон дод. ин тарафашро месанҷем, баробар сумма, табро зер мекунем, энтер. ин тарафаш ки форматаш число аст, ҳама инро ҷамъ карда ба мо нишон дод суммаашро. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тӯбмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар амони худо.